раисати вазирати корҳои дохилии душанбе аз боздошти ҷавоне хабар медиҳад ки дар латтукуби бераҳмонаи пешхизмати 23 сола муттаҳам аст. Карлен Маркарян бо тахаллуси аннас ки сокини пойтахт будааст 12 июн насиба хулиқваро зери мушту лагат мегирад. Навори латтукуб ба сӯи сомонаи ахбор.com нашр ва ба шабакаҳои иҷтимоӣ роҳ ёфт. мақомоти интизомӣ баъди вокуниши тунди корбарон ба таҳқиқи ин моҷаро шурӯъ карданд. тавре маълум шудааст ҳодиса дар қаҳвахонае дар маркази душанбе ба амал омада Маркарян якбора ба зани пешхизмат ҳамла мекунад. дар пайи зарбаҳо холиқова ҷароҳати ҷисмонӣ мебардорад. ҳоло Маркарян дар ҳабси пешакӣ аст ва нисбати ӯ бо моддаи авбушӣ парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. наздикони Карлен Маркарян аз Арманистон ба Душанбе омаданд, аммо феълан ба Радиои Озодӣ гирифтани назари онҳо дар робита ба ин ҳодиса муяссар нашуд. зимнан моҳи апрели соли ҷорӣ додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ Хуршед Азизов ҷавони гумонбар ба латтукуби як духтар дар маркази шаҳри Душанберо 8 моҳ аз озодӣ маҳрум кард. Азизов дӯстдухтараш Малика Соҳибназароваро шадидан латтукуб карда буд.